Дорогие друзья, наш проект касается всем. Я хочу коротко вам объяснить, что если у кого-то есть желание замужем уходить, пишите на WhatsApp. Если жениться, тогда тоже. Следующий наш проект будет... Стоп. Бародарин азиз, мара дуруст нафамед. Ман гуфтам ки занҳои ҳастанд ки мехоҳанд дуюм занам бошанд дар Россия ба хотири кӯчагардӣ накардан. шумо мара нодуруст нафаҳмед. ман намехоҳам сирру асрори бародароро пешкаши шумо кунам, барое ки амонат аст. мадад бисёрош 98%ш фақат менависам бародар ки зани дуюм ки шумо бигирен, ӯ занои шумо дар Тоҷикистон чӣ кор мекунад? пеш аз оне ки зани дуюм мегирен, занои худтон як бор Россия биёрен, ё ки дар Тоҷикистон ҳо занотон дар Тоҷикистон солҳои чанд сол астае ки интизоре ки шумо бояд Тоҷикистон бирен. агар шумо дар ин карантин зани дуюм бигирен, ӯ зани якум ҳамита мепурса мерава, фуромӯш мекунен. бародаро, шумо хато нафаҳмед мара. ма танҳо ҳаст як зане ҳаст ки дар шаҳри Екатеринбург мехоҳад ки шавҳар дошта бошад. агар зани дуюмам бошад, қабул мекунад, ба шарте ки шумо шароит дошта бошед. касе гуфти гапҳо дар дарини талпа зиндагӣ мекунад, дар куҷое зиндагӣ мекунад, намекунад. ман кордортон нестам. бисёриётон фикр мекунем ки зани дуюм гирифтам, просто зани дуюм мегирем, дар инҷа зиндагӣ мекунем, хай иш барои иҷа, уш барои уҷа. бародаро, фуромӯш накунед, зани дуюм мӯи сартона мечинав, ҳаминҷа мехеза, қайтон мерава, боз зани якумтона мӯи сарша мечина. зани дуюм осон нест барои шумо гирифтан дар инҷа. просто так бигирен, рафтантонда партоен бирен. бародаро, хато нафаҳмед. илтимос мекунам ҳамаи шумо ки хато нафаҳмед. мо ягон каса даъват накардем барои зани дуюм. барои зани дуюм гирифтан мо ягон каса даъват кардагӣ нестем. бародароне ки мехоҳанд зани дуюм мегиранд, ӯ хеле духтаро кама дар шаҳри Россия. ҳамаш мехоҳанд ки зани якум бошанд. мо барои бародароне мегӯем ки якум зан гирифтагӣ ҷудо шудагианд ва зани дуюм гирифтанианд. на ин ки тамоман зан надоранд, зани дуюм мегиранд. благодарим. ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, фаромӯш накунед, зани дуюм, қатъи зани дуюм зиндагӣ кан осон нест ки зани якумтон нафаҳма ё ки аз зани якумтон пинҳон кунем. ман ягонтаи шуморо бо мегӯм, даъват намекунам барои гирифтани зани дуюм. шатаи зани дуюм хӯрданаш осон нест. худо нигаҳбонтон бошад. касе ки қуввату дармон дорад, зани дуюм гирифтания вай ихтиёри худаш. духтароне ки дар мо муроҷиат карданд, ҳамашон зани якум мехоҳанд ки зани дуюм шаванд, ба мақсаде ки зани якумтон набошад. зани якум дошта бошед, зани дуюм бигирен, маҷбуртон мекунанд ки аввал хона бигирен ё замин бигирен, ё ин ки гуфти гапҳо як ваъдаи чуқур кунем. ба ҳамин хотир, бародаро, ман ягонтаи шуморо бо мегӯм, тон ки хато нафаҳмед. касе ки зани дуюм гирифтания, ба ман абсолютно муроҷиат накунад. зани дуюм ба хотири ӯ мегӯм ки зани якумтон қатъи ҷудо шуда бошед, зани дуюм бигирен. айта не ки шумо зани якума дар Тоҷикистон фуромӯш кардем, қатъи чоргӯдак, дар инҷа зани дига бигирен. хато нафаҳмед бародаро. агар ягон духтар пайдо шавад, бигӯяд ки майлаш, ман розиам, зани дуюм, ман пешниҳод мекунам. ягон проблема ҷои айбу шармш нест. касе имконият дорад зани дуюм, пожалуйста, бигирен, зани дуюм мегирен, сеюм мегирен, чорум мегирен. не ки хато нафаҳмед ки ман шуморо даъват кардагӣ нестам барои зани дуюм гирифтантон. ира худтон хуб дуруст медонем ки ҳамаи миллати иброҳима ё ин ки муъмину мусулмона ҳазрати муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам даъват кардагиа. моне қувват дорӣ, дармон дорӣ, марҳамат, чӣ роҳе ки дорен, чӣ коре ки мекунен, ман дар бораи зани дуюм ягон каса совет ягон чӣ дода наметавонам. фақат гуфтатон метавонам, бародарони азиз, ки
агар аз зани якумтон ҷидо шуда бошен, зани дуюм обязательно бигирен. агар аз дуюм зантон ҷидо шудагӣ бошен, зани сеюм бигирен. гапи маро ба фикрам ки шумо анаи хел дурусттар мефаҳмед. қувват нашоти зани якум доштан, дуюм доштан метавонед абсолютно нашоти мада нанависен. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам. касе ки навис хафа нашава, блокировкаш мекунам. барое ки ман и гапа абсолютно намехоҳам ки бугум, намехоҳам ки бифаҳмам. агар занҳое ки пайдо шаванд ки мо хатя ба зани дуюм дам розием, мо бо беҳад суҳбати дароз мегузаронем ки кори накунем ки бо ҳамин мардака аз зани якумаш ҷидо кунем. агар бигӯяд не ман худам самостоятельным, сам за себя отвечаю, проблема нест бародаро. ман шумода муроҷиат мекунам. ҳозирашда мара хато нафаҳмед. ба худо қасам хато нафаҳмед. касе зани якумаш ҷидо шудаги зани дуюма бигирен. касе ки зани дуюмаш ҷидо шудаги сеюм ша бигира. касе ки фарзанддор нашида а якум занаш дуюм занша хитон фикр кунен, маслиҳат кунен қатъи оилатон. марҳамат, мо дар хизмати шумоем. худо нигаҳбонтон боша. Дорогие друзья, наш проект «Давай поженимся» по-таджикски. Это касается всех. бародарое ки ба мо муроҷиат мекунанд, хоҳиш мекунем ки аз гурӯҳ наброен. вақте ки аз гурӯҳа биромадем, мо наметавонем шуморо пайдо намоем. беҳтарин духтарҳо дар шаҳрҳои хориҷи кишвар хеле зиёд ҳастанд, аммо мо наметавонем ҳар кадоми шуморо алоҳида кофта ёбем. эҳтироман хоҳиш мекунем дӯстони азиз ба ҳамаи шумо ки дар алоқа бошед, доимо интизор бошед ки мо ба шумо чӣ суханҳо, чӣ хабарҳои нав мерасонем. бародармон аз шаҳри Доғистон муроҷиат кард. мо мехостем ки ба он бародар ҳамсӯҳбат шавем, барои ин ки як духтари хеле ҳам арзанда барои шумо пайдо шудааст. мо кӯшиш мекунем ки шуморо ба он кас шиносем. бародароне ки аз шаҳри Доғистон буданд ба мо муроҷиат карданд ки зани дуюм мегирем, марҳамат, дар WhatsApp мо шуморо интизор ҳастем. салом алейкум дӯстони ман, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. мо хеле хурсанд ҳастем ки баъзе бародаро дар Тоҷикистон оила доранд, хонаву дар доранд ва қуввати дуюм зангирӣ доранд ва мехоҳанд ки барои худ як завҷаи муъмину мусулмон пайдо намоянд ва дар шаҳрҳои хориҷӣ оила барпо намоянд. аз ҳисобе ки дилашон намекашад ки дар чандин солҳо Россия омада рафта истоданд, шарта шароити зиндагӣ доранд, аммо ба корҳои беъмане машғул ҳастанд. шабҳо то соати 12-1 шаб мегарданд, то субҳи саҳар ба корҳои беъмане, мақсад бисёртараш машғул ҳастанд ва хеле дар як моҳ кӯшиш мекунанд ки 30-40 ҳазор пайдо намоянд, аммо дар як шаб то саҳар мехезанд, худашонро дар берун ҳис мекунанд. салом ба ҳама мухлисони канали Я Таҷик. дӯстони азиз, выпичка барои занако пухтупас, марҳамат, кори нав. дар кор боша, марҳамат, алоқа кунем ба ҳамин онро. Фаромӯш накунед ки мо бо шумо ҳастем ва лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. барои модарон, занон, хоҳарон, марҳамат, кор дар шаҳри Екатеринбург. занг занед, пурсед. навори ояндаи проекти зан ва мард. як духтари инвалид мехоҳад ки шавҳар кунад. навори ояндаи проекти нав, проекти зан ва мард. як духтари инвалид мехоҳад шавҳар кунад. интизор бошед. салом ба ҳама мухлисони канали Я Таҷик. дӯстони азиз, выпичка барои занако пухтупас, марҳамат, кори нав. дар кор боша, марҳамат, алоқа кунем ба ҳамин онро. Фаромӯш накунед ки мо бо шумо ҳастем ва лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. барои модарон, занон, хоҳарон, марҳамат, кор дар шаҳри Екатеринбург. занг занед, пурсед. навори ояндаи проекти зан ва мард.
як духтари инвалид мехоҳад ки шавҳар кунад. Навори ояндаи проекти нав, проекти зан ва мард. як духтари инвалид мехоҳад шавҳар кунад. интизор бошед. дӯстони азиз, дар проекти зан ва мард дар қисми дуюм як духтари урус мебошад ки мехоҳад шавҳари тоҷик кунад. боз се бародари дигар зангир аст. боз як модари дигар мехоҳад ки дар Екатеринбург ба шавҳар барорад. салом дӯстони азиз, нафароне ки худро мехоҳанд бисёртар, хуштар ва зеботар наварбардорӣ кунанд, пас аз ин селфи лампаи мо истифода баранд. дӯстони азиз, ин бо чанд ранги дигарам дорад. салом дӯстони азиз, мехостам ба ҳамаи шумо имрӯз ин маълумотро расонам ки барои модарон дар шаҳри Екатеринбург ҷойи коре аст. дар тарафи пишма заводи ширбарорӣ, калбасабарорӣ ва панир сирбарорӣ аст. дӯстони азиз, нафароне ки мехоҳанд кор кунанд, марҳамат ба номерҳое ки дар бораи экран ҳастанд занг зада пурсед, маълумоти пурраро гиред. мо ҳамиқа маълумот гирифтем ки дар ин завод сменаи кориш 2000 будааст, танҳо прописка дар кор будааст ва агар шумо раҳатон дур бошад, дар он ҷо метавонед ки як квартира снимат кунед. қати занако як моҳаш 3000 рубл дааст. ин бародар аз ин кор бохабар шудааст. мода муроҷиат кардааст ки барои модароне ки дар шаҳри Екатеринбург дар хона бекор ҳастанд метавонанд кор кунанд. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. марҳамат барои нафароне ки ягон чизе барои блогерӣ дар кор бошад, марҳамат метавонед ки ба мо муроҷиат намоед. худо нигаҳбонтон. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик, классный каналчик, смотри колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот